санаи 26 феврали соли ҷорӣ раис ҷумҳури Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов дар маросими кушодашавии фурудгоҳи байналхалқӣ дар маркази маъмурии вилояти Лебапи Туркманобод иштирок варзид. дар маросими кушодашавии фурудгоҳи нав ҷойнишинони раиси Девони вазирон, роҳбарони сохторҳои мақомоти қудратӣ ва ҳифзи ҳуқуқ, вазорату идораҳо, намояндагони ташкилотҳои ҷамъиятӣ, васоити ахбори оммаи дохилӣ ва хориҷӣ, сафирони давлатҳои хориҷӣ дар Туркманистон, ҳокимони вилоятҳо ва шаҳри Ашқобод, инчунин аҳолии маҳаллӣ иштирок варзиданд. дар маъракаи мазкур меҳмонони хориҷӣ бо суханронӣ баромад намуданд. аз он ҷумла намояндаи китоби рекордҳои Гиннес технологӣ будани фурудгоҳи навро қайд намуд. хусусан нигоҳ аз боло ба терминали мусофиркашӣ ҷолиби диққат мебошад, зеро он бо шакли ахтар сохта шудааст. ба муносибати ин ба раиси хадамоти Туркман ҳавоёлларӣ сертификати китоби рекордҳои Гиннес супурда шуд, ки расман беҳамто будани тасвири меъмории терминали мусофиркашии фурудгоҳи Туркманободро тасдиқ менамояд. объектҳои нави фурудгоҳ ба масоҳати зиёда 600 гектар замин паҳн шудааст. бинои терминали мусофиркашӣ бошад 37,000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ёдрас мекунем, ки айни замон мардуми Туркманистон бо мушкилоти муҳими иқтисодӣ рӯбарӯ гаштааст. нарху навои маҳсулотҳои хӯрокворӣ бо суръати тез баланд шудаанд. дар миёнаҳои соли гузашта ҳукумат бо мақсади сарфакорӣ имтиёзҳое ки дар истифода бурдани газ, қувваи барқ, оби нӯшокӣ ва ғайра вуҷуд дошт, бекор намуд. инчунин камчинии орд ва дигар маҳсулотҳои зарурӣ дида мешавад. вале режими Бердимуҳаммедов бошад ҷавобан ба ин чораҳои қатъӣ зиёдати ордро аз аҳолӣ мусодира намудан, маҳдуд намудани фурӯши орд ё ба таври қатъӣ бо талон фурӯхтани ордро ҷорӣ менамояд.